салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. бародаро, рӯзи як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо бародаро ана инами забора бояд полни фасад бизанем. И занияй ҳозир ишон метавонам маша анами занира бояд худо хоҳад мо полни айлав то анамулавша забор ами забор амира айлав то анамилава бояд фасад бизанем бародаро. ҳӯзани хичам фасад миёяв роли рангоша хезонестан тоза кесан ана ушам сар кардем иншаалло бо навор мекунем пешка шумо мегардонам ана хостам ҳозир пешаи задан навор кунам баъдан бо навор кунам пешка шаҳрак шумо гардонам. танаи занира полни тоза кардан танаи забора полни тоза кардагиам баъдан клей кафел задагиам баъде клей кафел ана худо хоҳад мо ира фасад мезанем. Фасада ба сементи сафед яъне крошка сементи сафед қади худо хоҳад мезанем ша чӣ хеле ки гуфта будем бародаро и клей кафел қади задагиай ҳозир полни шпатели клей кафел қади задагӣ тайёрай соколошам ҳам хел соколошам задагӣ тайёрай фақат фасадаш задан дар кор тамом ана хай худо хоҳад кора сар кунем мо далш навор мекунем иншаалло пешкаши як шумо мегардонем фақат дастгира фаромӯш намекунем бародаро лайкорам мемонем ва дар канал обуна мешем. ина бародаро чӣ хеле гуфта будем фасад мезанем забора занирам фасад мезанем ана ҳозир забораш полни тайёрай хостам навор кунам ана рафти кор камтар навор кунам пешка шумо бигардонам. ина и падисоша задестем немҷаш мондагия тамом чорум этаж боло лестница мондагия ижара зада фомадестем заборшам ина полни тайёрай ана крошка сементи сафед қати задагием и моишни ва гарантиш қати омадагиай битонош краткаи асфалтни задагиай ина зарҳалам дора ина зарҳалош метава кам беш полни тайёрай фақат иҷада ина нигоҳ кунем бародаро касони дар хе ремонтҳо маъқула ёк ягон корхонаи офисаи абека калон боша мақсад бо нархи арзон ва дастрас хати иншаалло маҳсулоти хидмон миёрем пешкаши шумо мегардонем фасада мезанем чӣ хеле маъқула мезанемтон фасада метем бародаро ва дастгира фаромӯш намекунем лайкора мемонем дар канал обуна мешем ва фикрои худтонам метавонем дар комментария бинависонем. барои заказ дар номерои болои экран мондагӣ дар ватсап муроҷиат кунем ватсап телеграм имода бародаро ва худованд нигаҳбон боша ҳар яки шуморо то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.